Салом дӯст. Салом алайкум Фахриддин. Чӣ хесол хуб? Марҳамат кубиши? Габза ку? Чо кади? Коро хуб? Бад не, шукр гаштем. Хуш омадӣ. Ту чӣ кор мекунӣ? На десима одам қади гап задистам. ин дуди сигар, ин дуди сигар беҳолам карду афгор. Амон ё амон. ин дуди сигар, ин дуди сигар беҳолам карду афгор. Амон ё амон. Ошиқ шуданаш чист? Ошиқ будан куҷост? Сар надодан дастҳои ра ки рафтак беасос. Ӯ намехост, ӯ намехост ҳаваси ин дунёра карда ки халос. ба нозу ҳилаҳот маро ошиқ кардӣ, канди қалбам аз тан, нақли ман аз сар бурдӣ. ба сеҳру ҷодуҳот бастиду чашмони ман, натонистам бубинам ки дар чанги ту задам. ёде аз рӯзҳо қасам хӯрдани ту, чашмам надид дарех ки морда бағалми ту. ҳайфи рӯзу шабом, орзуву ҳавасом, борон биборда сарам ки камтар шавам ором. ин дуди сигар, ин дуди сигар беҳолам карду афгор. амон ё амон. ин дуди сигар, ин дуди сигар беҳолам карду афгор. амон ё амон. ба пул харидам тура эй бехабар сода феъли, ошиқ шудида ман не ту ошиқ да пулу моли. роҳи торику дур сарсон ба чапу рост, бирав ки ман аз дарди ишқи ту шавам халос. аз замин то осмон нахоҳам бинамат, ҳатто шабҳо нахобам ки дар хоб набинамат. қадри марову ишқам накарди ту нокас, ба дасти худ сӯзонди хонаи бахту ҳавас. расад рӯзе ки шави пушаймон, зани сар ба сангу дод ба сӯи осмон. расад рӯзе ки гӯи ё амон, дигар суде нест охири хат нуқтамон. ин дуди сигар